ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз ҳам барои шумо куртаҳои гатовиро сар мекунем. набзорша марама биен вибр кунем кадомида дар корай нархи ё дона 150 сомонӣ. материалошон ҳам доингай ҳам дубайская. чизе ки дидесин ё дубайския. дубайский тоза якумсод ай размери 46 то 60 шумо метавонед ки заказ кунем. инай болода ҳастай бологиёш ҳамаи ҳамё духтагӣ стили тоҷикӣ хати маромат бибинемшон мо кам тарак апиш мегирем шумо чизе ки шумо экранда мебинед куртои гатои духтагӣ ай размери 46 то 60 пуша метавонед ки занг бизанед. нархи ё 150 сомон ба российский бигирем 110 рубл 110 рубл мешавад. маромат бибинед шумо чизе ки шумо дар экран мебинед ё беҳад куртои фасони зуд качестваша баъд духтчам зурай духтши ҷаҷои аптояй дона намихел каси опту мегира бо арзон мешавад. барои чӣ мегум барое ки иҷада духташ аҷоибу духтагияй баъд нигаки авелокош аҷоибуда авелокошам авелокош ҳуй намешаванд. чизе ки шумо дидисин озӣ 100% не моделшам ҳастай не торда ҳастай моделои дигаxe почадоршам 150 сомон бепучашам дароз будастан чихеле ки шумо да маъқулай ҳанамхел шумо метавонед заказ кунед. мо шумо да доставка мекунем. новинката буро ҳамтарафеш ҳамин будан новинкатон баъд зуриш дар чия ё бо санг задагиян представить кунед санг задагиян дубайский чӣ қати санг задагина сангошунам сангои нормалнияй ина сангои сваровский дора ина нигар кунед агар чӣ кунед баъд сангаш бисёрай не ки фақат пешаш задагияй санг ҳамин фасониш фақат дар пешай нагирай материале ки материал мегирем шумо ҳама ҷур санг дорай хеле нем и пеш задагияй не ки бисёр задагияй аҷоибу зур ҳамтари як ози 10 модел то магия 10 модел омагия анаурам не чизе ки шумо мебинед наирам материалша бисёр сулоғ мекунед наиҷа куртаи гатовиш 1100 рубле мешавад ба российский. марамат кадомида дар кораи занг бизанад мо шумо да тамоми шаҳрҳои россия ва тоҷикистон доставка дорем. анаёш ранги намудаш ранги халат ва духтагия не ки панҷтар ҳастед каш ҳастай ва то болора и чизагия негина заги рафтагия. касе ки канал да обуна нест марҳамат обуна шавад. касе ки обуна шидагия ҳамира битонед ба ёру дӯстотон дугонатон падилиса кунед. боқи сарбаланду обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.